салом дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як адами шумо бошад. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед, видео дроз нест. Як та чизи срочне фаврӣ хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед. Бо бародароне ки мақсад дар шаҳри Москва ниёз ба ҳамин кор доранд, занг зананд. Акай баҳодур мошин дора, ина суратош мемонам ялав К5 2021 ё 22. Состоянияш хуб, лицензия дора, барои такси тайёрай. 2 миллион 300 ё 2 миллион 400 нархша гуфта истодай. Агар бо викупш ҳам хеле касе ки хелеам тоғри кардаш метуна кадме аз 1 миллион боло битя хати худаш ҳам суҳбат мешавад. Рақамаш дори экран, суратҳои машина бинед чӣ хел базибай, машин навай, состоянияш тенҷай худмон дидагишем. Хоҳиш мекунам дастгирӣ кине, видео дроз нестай, гапи чапи зиёдӣ назане. Иншаллоҳ ҳамаш хуб меша, рӯзои наздик сюрпризи хуб астай. Чӣ меган? Кули банда хатокоре, Парвардигор хатои ҳамаи моро бубахша, афв бисозад. дӯстони меҳрубон, период касе ки такси задене кадме машин К5 дар коре занг зане ҳамсуҳбат чӣ қадar Акай Баҳодур бачаҳоро хафа накунед. Ассалому алайкум. Бачаҳое ки мақсад дар ҳамин Москва област документ надори ё ки вақт надори, инаи чиам машинҳое ки айдарои хонатон мераванд мегиранд меоянд дӯстон. Айдарои хонатон мегиранд меоранд ина дӯстон. Иш начноша, иш рӯзакия, яъне ки шабакия мераванд меоранд, рӯза мераванд меоранд, фарқ 24 соат кор мекунанд. Контейнерош ина ҳастанд ки дар контейнер ҷо мекунанд. Айҷа баъд дар мошиноиш ин мақсад ҳастанд. Алҳамдулиллоҳ 1 2 хуна мошино 3 4 та капидаги тамоми маҳсулота мебаранд. Чандия нархш ака? 60 рубл. Ага канали ба уҷо занг зананд барамин. Хуб. Дӯстони меҳрубон нигоҳ кунед. Килои бор 60 рубл. Аз дари хонашо барои сумшо хелай чанд кило рад? 850 кило боло ку. 150 кило боло боша мақсад бепулаё. Нигоҳ кунед, агар бор то 150 кило зиёд боша дӯстони меҳрубон, бидуне ки